Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, саломатиётон хубай, настаренотон созай. Имрӯз барои шуморо бекортар шидем, бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёр хонаҳои арзон роӣ кардагианд. Дӯстони азиз, видеои имрӯзаро то охирша тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмем бардро. Дар ин навор заминҳои фурӯшӣ ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад. Марҳамат тамошо кунед, аз ки ҷое ки шумо да мисол замин, хона, квартира дар кораед, дар комментария бинависед. Ман насиб иншоалло барои шуморо ёфта арзонтар реклама мекунам бардро. ва агар ягон таи шумо хона, мошина, чизе ки барои фурӯш доред, метавонед ки дар ин рақамҳо танҳо дар WhatsApp шурӯъ кунед. Мо барои харидороро дар видеои оянда реклама мекунем бардро. ва ҳамин як дона лайки беплан аётон наброрен, мерем ососа тамошо кунем видеоро. дӯстони азиз, пешаи видеоро сар кардан як хоҳарак мона ба шуморо мисол видеоша мемонам. Касе ки бардро мисол ёрдам карда метавонен. Ози ма картаи душанбе ситиша мондагиам. Каме ҳам боша бардро ёрдам кунен. Мисол касе ки ёрдам карда наметавонен, дар ҳаққи ҳамин хоҳарча дуо кунен бардро ва лайкам биҷиқен ки видео паҳн шава. Дига бародаро ҳам бибинанд, мисол ҳамин хоҳарака каме ҳам боша ёрдам кунанд. Боз бо ҳам видеоша мемонам бардро, шумо тамошо кунен, бо модаршон гап задагиай. Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародари азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин расмҳое ки ман партофтам ҳозир ҳамира реклама мекардем. Бисёр шароитум вазбини бад аст. ман ҳамин хонада зиндагӣ мекунам. духтарчам касал аст. 2 сола мешавад ҳамин март 25 март биёяд 2 сола мешавад. ман дар ба дари духтурхона ҳастам. айни ҳол мехӯрдани нон надорам. илтимос ба ман ёрдам кунед. дӯстони азиз, ана акин навора сар кардем, якм хонаву заминора гап мезанем, баъд квартираҳои арзонда мегзарем. барои ҳамун то охири видеора ёнбош кунед. бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, ҷамоати Кулчашма да бидай, пеши Говмолбозори ноҳияи Муъминобод да бидай, 6 сотиқ заминда 4 дархона қати калдорш кардагия, бания дар дрыншай. ремонтш коробка ҳоҷатхона дора, ҳоҷатош 100% ову свет ҳаст. хулоса ҷои беҳтарин да бидай бардро. нархиш 62 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бовар кунед. 62 000 сомон бо арзонам мекада. ина номерои телефонаш дар ин рақамҳо имо WhatsApp ам дора бардро. дига маълумотош агар гирифтан хоҳед, дар ҳамин рақамҳо ё занг бизанед ё имо WhatsApp шуда бинависед. бардорои азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Истиқлолаш да бидай, 6 сотиқ заминда 3 дархонаи времянка кардагиай, 3 дархонаву 1 кайлдор дора бардро. болош нопӯшондаай, мега ремонташ коробка. як мошин санг оварда рехтагӣ бидиянд. ду тарафи хона бардро маҳкам бидай. ҳуҷҷатош 100%, нархиш 65 000 сомонӣ мега. мумкин хай бардро мисоли 3-4 000ша бо арзонам кина. 65 000 сомон хулоса. ина номерои телефонаш дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ам дора. номерои Россияй бардро. занг бизанен, агар мисол ягон савол дошта бошен ё ки ҳамин хонаро хариданӣ бошен, занг бизанен, 65 000 сомонда бихаренша. дӯстони азиз, бо як бор дига даётон биёрам ки заминҳоро қати хонаҳо гап мезанем, баъд квартираҳо да мегзарем. ёнбош кунед то охири видеора дӯстони азиз. ин замина десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пештара Қумсангир, тарафи Махтумқулӣ, кӯчаи Аҳмадобод. 10 сотиқ заминда фундаменти 4 дархона ва 1 кайлдораш рехтагӣ бидай, ду деволи бардро хонара чхеле десен вардоштагиай. ову свет ҳаст, дарони қишлоқай ҷой ободай бардро мардум зиндагӣ кардесан. ҳуҷҷатош 100% бардро соҳиби ҳамин замин мега ки срочна пул мондар корштагиай. нархша 60 000 сомонӣ мега бардро. 60 000 сомон.
10 сотиқ замин 4 дар хонаро фундаментш рехтагӣ дар ноҳияи мисол ҷайҳун будай 60,000 сомон бардуруст срошни пулш дар кор будай бо арзонам мешава. хулоса ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. ҳамун лайкҳоро фаромӯш накунем барои меҳнатҳои мо. бардурои замине десен қарор дорад дар шаҳри Исор деҳаи Гачак. деҳаи Гачак дӯстони азиз, шаҳри Исор деҳаи Гачак. хай хушрӯ гуфтам ба фикрон. 6 сотиқ замин дора, гирдаш маҳкам ай. ҳуҷҷатош 100% ову свет ҳаст, як кама санг оварда рехтагӣ ай. гирди гӯшаи замин да бардуро ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ доранд, ҷои обод ай, ҷои хушрӯ ай. соҳиби замин мега ки ягон мошини Кемри ё мошини Мерседес боша, алишам мекунам. мақсад мошини хуб боша гуфтагӣ ай. нархи замине десен бардуро 90,000 сомонӣ мега. бо арзонам мешава, ё ягон Кемри ё ягон Мерседес хати хулоса алишам мекадай. беҳтарин нархи 6 сотиқ замин дар шаҳри Исор 90,000 сомон. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза аст ки ҷое ки замин хона намондесам бинависен комментарияда мисол мада арзонтари роҳӣ кардам, ман барои шуморо намхел реклама мекунам. бардурои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара деҳаи Шаҳбирда будай. дар 8 сотиқ замин ду дархона кардагия кухни баня дар Дириншай мега. ӯ свет ҳаст, нархиш 55,000 сомонӣ мега. бо арзонам мешава, ё ягон мошини созам боша алишам мекунем. ина бардуро номерои телефонаш агар мисол маълумоти бештар мисол гирифтан хоҳе, метавонед ки дар инами рақамҳо занг бизанед. номери расияшда имо ватсапам дора. 55,000 сомон бардуро дар ноҳияи Данғараи хона. дӯстони азизам, хаста набошен. ҳоли охири видеода квартираҳоро ҳам ҳастай. бардурои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор деҳаи Уртабиз айраи Сумбулая 50 метр диринтар будай. 6 сотиқ заминда 4 дархонаи хушрӯ кардагия, 4 дархонаи калони фасон. кайлдорам дора. ҳамон дар Дириншай нависагия, ремонтиш коробка, ҳуҷҷатош 100% ову свет ҳаст, як камас қим, як камас санг оварда рехтагӣ будиянд. нархиш 130,000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. хулоса беҳтарин нархае. дар шаҳри Исор 6 сотиқ замин 4 дархонаи фасон, нархиш 130,000 сомон, бо арзонам мекадай. хулоса ина номерои телефонаш да ҳамин рақамҳо имо ватсапам дора. бо дайнаи бар поли маълумотоша навистагим бардаҷоно. занг бизанен, бихаренша. дӯстони азизам, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ҳамуя доналайк беплам аёто набурорен. бардурои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. номи пешинаш Бохтар буд. бардуро ҳозир Кушониёнаш кардагиян. хоб яххонага дар 5 этаж қарор дорад 30 квадратни метр. чихеле гуфтам ноҳияи Кушониён. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки яххонага ҳай састаяниш созай ремонт дора. дига маълумотоша ба телефон мегирен. нархиш 118,000 сомонӣ мега. яххонагае бардуро чихеле гуфтам дар ноҳияи Кушониён. нархиш 118,000 сомон, арзонам мекуна. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизам, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор. яххонага дар 2 этаж қарор дорад 46 квадратни метр, 8 микрорайони шаҳри Исор да будай. дом бардуро навастройка чихеле десен, хона без ремонт коробка. соҳиби квартира гуфтагия ки ана квартира дар шаҳри Исор 8 микрорайон дар 2 этажи 46 квадратни метр, яххонага документ қоидавиай. дом навастройка, занг бизанен, ай пеш бо чақчақ мекунем насиб. нархша 128,000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. навастройка без ремонт бардуро дар шаҳри Исор, яххонага, нархиш чихеле гуфтам 128,000 сомонӣ. занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Гилистон. номи пешинаш Қайроқум.
Яххонага дар 4 этаж қарор дора 26 квадратни метр райони Дӯстӣ Халқон навистагиай. Домои пешинаи хона ремонт кардагиай. Соҳиби квартира гуфтагиай ки ана МТЗ доми 54 яххонага ана дар шаҳри Гилистон. Нархиш 122 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава бардуру. Ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг мезанед. бардурои азизам, мегзарем ба 10 элони имрӯза квартираи навбатиашам. Бардурои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Яххонага дар 2 этаж қарор дорад 32 квадратни метрай. Домои пешинаи хона ремонт кардагиай мега. соҳиби хона мега ки ана яххонага дар 2 ошёна ҷойгир будай, ана 32 квадратни метр, хонаи 4, Шамсиддини Шоҳин, лави роҳи Калон, ана қабати боғи Модарда будай бардуру. нархиш 145 000 сомонӣ мега, арзонам мешава, ё ягон духонага сехонагаам боша, алишам мекна. ина номерои телефонаш бардуру, маълумоти бештара занг мезанед, мепурсен. хуб, бардурои азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. монда нашидену хи шерои нар зинда бошен. бардурои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, райони Калхозобод навистагиай. Духонага дар 1 этаж қарор дорад 60 квадратни метр. ана домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки стансияи поезда қариб будай. нархиш 130 000 сомонӣ мега. леки нархи созае. духонага чӣ хеле гуфтам, дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ 130 000 сомон, райони Калхозободаш будай бардуру. хай занг мезанед, мепурсен хулоса маълумоти бештара. ина номерои телефонаш мондагиай кохи. дӯстони азизам, ин буд навори замин, хона, квартираҳои имрӯза. касе ки то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қадима чахчах карда тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шуморо маъқул шуда боша, ҳамун 1 дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен, ҳатман бардуро подписатсия кунед, то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. ва агар битонен ҳамин видеоро имо WhatsApp чи сайте дорем бардуро падилитсия кунен. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. дӯстони азиз, то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. хай.